Ассалому алейкум, зинда саломат ва хонобод сарбанд бошед. Дар як видео гуфтам ку ман беморонро тавбат мекардам. Як намуди аз он беморони мо тавбат мекардам. Бенаслӣ буданд. Бенаслӣ дута дар ёдам аст ду оилаеро ки ман тавбат карда будам. Сеюмаш худам будам. Худамро инчунин худам тавбат кардаги будам. Барои кӯдак доштан. Баъд бахшиш. Баъд ҳамон оилае ки ман тавбат кардам якта шогирдам буд. Духтар донишҷӯям буд. Он кас шавҳараш мушкилӣ дошт. Ман шавҳарашро бо суннати пайғамбарӣ бо равғани сиёдона фармудам ва ҳиҷома фармудам чӣ гуна бояд кунанд ва чӣ гуна сиёдонаро истеъмол кунанд. Ва як фарзандро ба фарзандӣ қабул кардам ва дар давоми тавбат дар 2 сол 2 та кӯдак қабул кардам. Як бор дидам 3 кӯдак бо ҳам рӯишон гуфтам: "И 3 та фарзанд гуфтам ки як тараф мо қабул кардем 2 та паи ҳам 2 сол баъди тавбату фармидагишон мо 2 та кӯдаке ки ба дунё омад 3 та фарзанд." Ман мегӯям. Баъд як оилаи дигаш медонед аз ноҳияи чиз рӯдакӣ ва ё оиларо инчунин кӯдак вайрон мекард ва ям зан. Ман онро низ тавбат кардаги будам. Лекин ман худам фарзанддор набудам ки одамро тавбат мекардам. Баъд худамро бо тавбат кардам, худам бо кӯдак доштам алҳамдулилла. Баъд ҳамон оилае ки дар ноҳияи рӯдакӣ чӣ хел мо фаҳмидем ки онҳоро мо тавбат кардам. Ман тавбат кардагиам дар ёдам як кас аст ки дар ёдам омад чӣ қадар одамҳо ба назди ман барои тавбат меомаданд. Баъд ман вақте ки дар ноҳияи рӯдакӣ чӣ гуфтам кӯдакистон барои духтарчам дар ҳамон ҷое ки шогирдам мураббия кор мекард. Духтарчамро дар боғчаи кӯдакона тавбат кардам. Худам дар душанбе кор мекардам. Баъд онҷо хостам ки иҷора ҷустҷӯ кунам ва директор ба ман мудири боғча ба ман гуфтанд ки пас аз кор биёед ду каса мерем муаллима барои шумо иҷора меёбем. Пас гуфтам ки мерем ба назди хоҳарам. Хоҳарам дар инҷо чи аст? Момадоӣ аст. Он кас ҳама мешиносанд. Баъд дарро занг задам. хоҳараш ва апааш апааш мебахшед апааш ба фикрам хато накардам. Дарро кушод. Апааш буд, хоҳараш буд. Яъне муҳим ки дарро кушод ҳамон зан. ҳам ки дарро кушоду ба ман нигоҳ карду: "Ассалому алейкум гуфт муаллима Фирӯза." Ман гуфтам: "Ва алейкум ассалом. Шумо манро нашинохтед?" Гуфтам: "Не." "Чӣ хел шумо манро нашинохтед? Шумо келини манро тавбат кардаги будед. Биёед дароед дарост наистед. Дароед дарони хона маслиҳат мекунем." Ва дар омадем гуфт ки ин вай аст. Духтур келини маро тавбат кардаги буд. Келини ман кӯдак вайрон мекард. Не кӯдаки ман келини ман гуфт чиз кӯдаки ман мебахшед. Келини ман гуфт 4 фарзандаш ё 5 фарзандаш аллакай гуфт интизор аст, ҳомиладор аст. Ман гуфтам дар ёди ман намемонад. Ман якта одамро тавбат кардам ки дар ёдам мемонад. Ман бо қадар кору фаъолият кардам. Як кори неки кардаги инсон бояд дар ёдаш намонад. Хеле савоба мекунем. Баъд гуфтанд ки "Ана барои чӣ омадед шумо?" Баъд мудири чиз боғча гуфтанд ки "Ин муаллима духтарашро дар боғчаи мо вай кардааст, додааст. Дар ҳамин ноҳияи рӯдакӣ ин вай бояд ки иҷора ёбад. Духтарчаашро дар ин ҷо дар боғча метиҳад ва ба кор рафта меояд." Баъд гуфтанд ки "Чӣ иҷора мекобед? Дар хона меистед?" Гуфт: "Ман шавҳарам нест. Ман худам шавҳарашро аз дунё гузаштагӣ будем. Шавҳарам нест. Ман ин дута дугоникагу фарзанд дорам мактабхон. Духтарам ба Россия рафтааст. Набирамро худам нигоҳ мекунам назди шавҳараш. 4 хонага, 4 ҳуҷрага квартираи 4 ҳуҷрага дошта бошем. Кадом хонае ки ба шумо маъқул аст интихоб кунед, дар онҷо меистед, ба ҳамроҳи зиндагӣ мекунем, лекин коммуналия ду каса тақсим карда месупорем." Гуфтам: "Майлаш, вай хӯрока чизе ки худатон мехоҳед биёреду пазеду хӯред." Гуфтанд: "Мо шуморо чӣ намекунем." Баъд ҳамихел ба хонаи намун баъд бесум истодем. Аз соли 2000 медонед чанд буд? 16 охираш буд ба фикрам. 16 охираш то 18 тобистон дар онҷо истодем. 1 сол қариб дар хонаи ҳамзанак истодем. Ноҳияи рӯдакӣ. Гардиши Ленинград мегӯям ку ҳамонҷо истодем. Хонаи сексияду ошина мегӯям ки меян ку дар сураи Қуръон мефармояд ку касе зараре неки кунад мебинад, касе зараре бадӣ кунад мебинад. Ҳамон зан ба ман гуфт ки "Шумо келини маро бе сум бе ҳеҷ шумо тавбат кардаги будед. Ман чӣ хел аз шумо сум гирам? Бе сум дар хонаи ман истед." Кори нек ба инсон бармегардад. Ман гуфтам: "Охир ман кор мекунам ку, ман сум дорам, ба шумо суми хонаро медиҳам. Не шумо суматонро дар як ҷо ҷамъ кунед, барои фарзандатон чизи дилхоҳаша харида метиҳед ва дар ояндаи фарзандатон дар кор мешавад." Лекин дар хонашон баъд як чиз обгармкунак баъд харидем. 2 каса бо ҳам пул ҷамъ кардем. Харидем. Термикс мегӯям харидем. Обгармкунак харидем. Дар ҳамомашон хурсанд шуд ки шумо омадем. Дар ҳамоми мо термикс пайдо шуд. Ана мехел кори хуб кардан ба як кас чӣ мегӯянд мушкилиашро осон кардан як рӯз не як рӯз чиашро мегирем мо аҷрашро бармегардад. Бале. Ман ҳамин гуна инро қариб
ки 2016 бошад, ман қариб 9-10 сол пеш клиниро тавбат кардагӣ будастам. барое ки ман соли 2007 вай мекардам, одаморо тавбат карданро чӣ кардаги будам. ранги худодод манам хел хоб медидам, баъд аз хоб хестанам, баъдам хел чиз чӣ мегӯям, дору бояд вай меомад дар сарам ки хел дору тайёр кардан дар кор аст, барои фалон касад хоб медидам. дар хобам нишон медоданд ки кадом беморо чӣ гуна тавбат кардан мумкин аст. бале, ҳатто худамам дар хоб дидам, барои фарзанддор шудани худамам гуфтагӣ будам ки чӣ гуна тавбат кунам ки баъд ман фарзандам намеафтаду фарзанддор мешавам. ман хоб намебинам, лекин агар хоб бинам, хоби ман хабар медиҳад дар бораи ҳаёти ман. пайғамбар Муҳаммад саллам омадагиянд дар қиссаҳошон ки саҳобиё ба саҳобиё савол метиҳанд дар масҷид ки оё нафаре аз шумо хоб дид, хоб мебинед, чуноне ки ба ман ваҳй меояд, хабар аз ҷониби Аллоҳ таоло ба воситаи Ҷабраил алайҳиссалом ба шумо бошад, хоби шумо хабари ҳаёти шумо бошад. хоби мо ҳаёти моро хабар медиҳад. ман ҳамин беморҳоро дар Тоҷикистон аз соли 2007 то 2018 бо ин чи таътилие ки рафтагӣ будам, 2022 моҳа бо 2025 рӯза бахши 40 рӯза дар ҳамин таътилиҳо ҳам беморҳоро чӣ кардагиам, тавбат кардагиам. бале, хоб мебинам, бемор ба наздам меояд, қисса мекунад бемориашро, ман хоб мебинам, баъд мехезам, тавбаташро мефармоям и натиҷа метиҳад. касе ки кӯдакдор намешавад, кӯдакдор мешавад. касе ки бемории рӯҳӣ аст, бемории рӯҳияш навр мешавад. нафаре ки мисол ки чӣ беморие ки дорад, иншоалло ки ҳар аз худо мешавад, мисол ман сабаб мешавам, шифо меёбад. ин пеш аз дипломи тиббиро гирифтам. ҳозир дипломи тиббиро ки гирифтам, акнун қонунӣ метавонам ки дар куҷое ки бошам тавбат кунам инсонҳоро иншоалло. ҳамин гуна як порчае аз чӣ мегӯям, аз тавбати ман инсонҳоро ки натиҷаашро Аллоҳ таоло ба ман чӣ кард, аҷрашро ба ман гардонда расонид. Меодарам шумо.